бемории коронавирус аз дигар бемориҳое ки ба ном зуком ё ки бемориҳои шадиди роҳҳои нафас маъмул ҳастанд, нишонаҳои онҳо фарқияте надоранд ва дар аломатҳои асосӣ, яъне нишонаҳои асосии ин беморӣ, чуноне ки бисёриҳо медонанд, ин баланд шудани ҳарорати бадани одам, сулфа ва нафасгирии танг. ин аломатҳое ҳастанд ки барои ҳамаи бемориҳои шадиди роҳҳои нафас хос мебошанд. ва ман имрӯз мехоҳам ки дар бораи баъзе маълумотҳое ки дар сомонаҳои гуногуни ҷаҳон паҳн шуда истоданд, барои чӣ дар байни кӯдакон бемории коронавирус кам дида мешавад. ман як чизо қайд кардани ҳастам ки дар ҳақиқат он маълумотҳое ки таҳлилҳое ки олимон дар моҳҳои феврал ва моҳҳои аввали моҳҳои март гузаронданд, дар ҳақиқат беморшавӣ дар байни кӯдакон хеле кам дида мешавад ва агар таҳлилҳои гузарондаро бинем, ҳамагӣ кӯдакони то синни 10 сола 1% ва кӯдакони аз 10 сола то 19 сола 1%, яъне дар умум ҳамагӣ аз байни бемориҳое ки гирифтори ин бемории коронавирус шуданд, ҳамагӣ 2%-ро ташкил медиҳанд ва хушбахтона дар байни кӯдакон ҳолатҳои фавт дида намешавад. мутахассисон ба хулосае омаданд ки барои чӣ кӯдакон ба ин беморӣ гирифтор намешаванд. якум сабаби бемории ин паст будани масунияти одам мебошад ва дар 87% ҳолатҳо ин беморӣ фақат дар синни соли аз 35 то 70 вомехӯрад, яъне одамони калонсол бисёртар ба ин беморӣ гирифтор мешаванд, чунки вобаста ба синну сол масунияти инсон оҳиста оҳиста паст мешавад ва сабаби дигари ба ин беморӣ гирифтор шудани одамони калонсол, яъне пиронсолон, ин дар он аст ки пиронсолон ба бисёр бемориҳои музмин гирифтор мебошанд ва сабаби асосии шадид вазнин гузаштани ин беморӣ дар ин синну сол, яъне ба фавт оварда расондан, ин оризаҳои бемориҳои музмин мебошад. яъне ба дигар бемориҳои музмин ба монанди фишорбаландӣ, бемории қанд, бемориҳои узвҳои ҳозима, бемориҳои ҷигар, бемориҳои гурда, агар ин одамон гирифтор бошанд, дар вақти ба бемории коронавирус гирифтор шуданд, метавонад ки ҳамин бемориҳо авҷ гиранд ва оризаи ин бемориҳо ба ҳалокат оварда мерасонад, яъне беморон мефавтанд. барои чӣ дар байни кӯдакон савол мо мондем ки кам во мехӯрад, хеле гӯем ки тамоман во намехӯрад, ин хато ҳаст. 2% ам ин як шумораи муайян аст ва барои он ки дар байни кӯдакон аввало ки масунияти бадан, яъне иммунитети кӯдакон нисбати калонсолон баланд аст. дуюм ҳамин сабаб дар он аст ки кӯдакон ва наврасон, яъне ҷавонон, кам ба бемориҳои музмин гирифтор ҳастанд ва аз ин сабаб агар беморам шаванд, инҳо дараҷаи сабук, яъне ин беморӣ ҳамчун дигар бемориҳои зуком мегузарад. сабаби дигари бемор нашудани кӯдакон дар он аст ки кӯдакон зери назорати доимии падару модар қарор доранд ва таҷрибаҳо нишон медиҳанд ки он тавсияҳое ки аз тарафи табибон, дукторон дода мешавад, бисёртар кӯдакон риоя мекунанд. лекин калонсолон бошад, мутаассифона ин қоидаҳои гигиении шахсие ки аз тарафи табибон тавсия мешавад, дар бисёр ҳолатҳо онҳо иҷро намекунанд. мо медонем ки ягона роҳи пешгирӣ кардани ин беморӣ
ин риоя кардани гигиенаи шахсӣ ва аз ҷумла доимо шустани дастон бо собун мебошад. дар кадом ҳолатҳо бояд ки модарон ва падарон назорат кунанд ки кӯдакон дастони худро шӯянд? мо пеш гузашта будем ки баъди ҳоҷатхона, пеш аз хайёр кардани хӯрок, пеш аз хӯрдани хӯрок ва пеш аз он ки ба кӯдак сина метиҳанд дастонро шустан ҳатман зарур аст ва баъди нигоҳубини кӯдаки майдае ки либосашро иваз мекунанд бояд ҳатман даст шӯяд. дар баробари ин кӯдакон мо медонем ки бисёр фаъол ҳастанд, яъне чӣ дар даруни хона, чӣ дар ҳавлӣ, чӣ дар кӯча бошанд, онҳо ором наместанд, доимо дар ҳаракат ҳастанд ва як хусусияте доранд кӯдакҳо ки ҳар як чизеро ки агар бинанд онҳо ҳатман бояд ки даст кунанд. даст кардан ин одати ҳар як кӯдак аст ва мо тавсия медиҳем ки баъди бозӣ кардан дар майдончаҳои назди ҳавлигӣ ё дар ҳавлин ё дар кӯча, кӯдакон вақти баргаштан аз ин бозӣ ҳатман бояд дастонро бо собун шӯянд ва на балки дастонро, балки рӯи кӯдакро ҳам ҳатман, рӯйҳои кӯдакро ҳатман бояд ки шуст, чунки он вирусҳо ва микробҳое ки дар вақти бозӣ ё дар вақти даст кардан кӯдак дар кӯча дар вақти бозӣ гирифтааст, мо бояд ки ҳатман безарар гардонем. ва ҳатто мо тавсия метиҳем ки дар вақти қапидани дастаки дар, вақти кушодан ё пӯшидани дар, мо бояд ки баъди ин ҳатман дастони кӯдаконро бояд бо собун шӯем. ин метавонад ки риоя кардани ҳамин дастшӯӣ бо собун метавонад ки аз ин беморӣ, чунки мо гуфтем ки сабаби асосӣ ва роҳҳои гузариши ин беморӣ ин бо роҳи алоқа, яъне дар алоқа будан мегузарад. барои ҳамин шустани дастҳо бори галам такрор шавад, яке аз роҳҳои асосии пешгирӣ кардани ин беморӣ мебошад. вақте ки ниқобро мепӯшем, ё ниқоби яккарата бошад ё ки ниқоби бисёркарата истифодабаранда бошад, аз матоъҳои докагие ки истифода мебаранд, мо бояд ки баъди пӯшидан мо бояд ки даст нарасонем. агар мо ба шарте ки ба ҳамин ниқоб даст расондем, мо дастонро ҳатман бояд ки бо собун шӯем, чунки риояи пӯшидани ниқобам яке аз роҳҳои пешгирӣ кардани ин беморӣ мебошад. боз такрор мекунам ки дар вақти гашту гашт дар кӯча ё дар ҳавои тоза пӯшидани ин ниқоб ягон вай зарурият надорад. ман боз такрор мекунам ки ниқобро бояд ки бемороне ки ба бемориҳои зуком гирифтор ҳастанд, махсусан агар суфа кунанд, нафасгиришон танг бошад ё ки ҳарорати бадан дошта бошанд, яъне беморони зуком, онҳо метавонанд ки ин ниқобро пӯшанд. ва тавсияи дигари ман ҳамин аст ки дар нақлиёти ҷамъиятӣ, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бояд ки ниқобро пӯшед, лекин аз 2 соат зиёд пӯшидани ниқоб ин хатар дорад барои худи ҳамун шахсе ки ниқоб пӯшидааст, чунки ман гуфта будам ки манбаи асосӣ нарм будани ҳамун ниқоб, тар шудани вай ва метавонад ки худи ҳамун шахсро сироят кунад. барои ҳамин бояд ки мо тарзи безарар кардани ҳамин ниқобҳоро риоя кунем. ва боз мегардем ба кӯдакон. дар вақти авҷ гирифтани ин беморӣ мо медонем ки аз ҳама пеш мо ҳамин муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва муассисаҳои томмактабиро карантин мекунем, яъне пешгирӣ кардани ин беморӣ ба воситаи иҷро кардани ҳамин карантин, яъне 14 рӯзе ки мо гуфтем, ин бисёр метавонад ки сабаби паҳн нашудани беморӣ дар байни кӯдакон бошад. лекин ман як чизро қайд кардани ҳастам ки дар давлатҳое ки бемории коронавирус дар байни кӯдакон ба қайд гирифта нашудааст, ин як сабаби он дорад ки шумораи таваллуд ва шумораи кӯдакон дар оила дар ин давлатҳо хеле паст аст. махсус дар давлатҳои Аврупо ва дар давлати Чин мо медонем ки шумораи таваллуд, яъне шумораи кӯдакон дар оила хеле кам аст.
агар ман ба рақамҳо niгарем то соли 1990 дар асри гузашта агар шумораи миёнаи кӯдакон дар як оила 6.7 нафарро ташкил карда бошад, пас дар натиҷаи чорабиниҳое ки мо ба нақшагирии оила дар тӯли солҳои охир гузарондем, тадқиқотҳои солҳои 2017 нишон доданд ки ин шумораи миёнаи кӯдакон дар як оила дар ҷумҳурии мо 3.6 нафарро ташкил мекунад. новобаста ба ин шумораи таваллуд сол то сол зиёд шуда истодааст ва ҳамасола дар ҷумҳурии мо зиёда аз 250-260 ҳазор кӯдакони навзод ба дунё мебиянд ва агар ба ҳисоби арифметикӣ гирем аҳолии мо дар 5 сол 1 миллион зиёд мешавад, ба ҳисоби миёна 1 миллион зиёд мешавад. Ва як чизро бояд қайд кунам ки барои чӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир ҳамаи чораҳоро андешида истодааст ки интиқоли коронавирусро ба Тоҷикистон роҳ натиҳад. яъне мо пеш аз ҳама гуфтанӣ ҳастам ки дар ҷумҳурии мо 43.6% аҳолиро ин кӯдакон то синни 18 сола ташкил мекунанд ва эҳтимолияти бемор шудани кӯдакон аз назар дур нест. ин яке аз сабабҳои зиёд будани кӯдакон, яъне қариб нисфи аҳолии моро кӯдакон ташкил мекунад. барои ҳамин моро ҳуқуқ наметиҳад ки мо нисбати пешгирӣ кардани ин беморон дар байни кӯдакон дар канор бошем. тадқиқотҳо нишон доданд ки вазъи саломатии баъзе аз кӯдакони мо махсусан қадпастӣ, лоғарӣ ва камвазнӣ дар байни кӯдакон вуҷуд дорад ва ин кӯдакони камвазн метавонанд яке аз гурӯҳҳои осебпазир дар бораи бемориҳои вирусӣ аз он ҷумла коронавирус шавад. барои ҳамин мо ҳамаи чораҳоро андешида истодем ки ин беморӣ ба Тоҷикистон интиқол нашавад ва дар сурати агар ба қайд гирифтани ин беморӣ мо омода ҳастем ки табобат ва пешгирӣ кардани ин беморӣ ҳамаи муассисаҳои тандурустӣ омода ҳастанд. саволи дигар мумкин ба миён ояд ки дар байни занони ҳомила ман гуфта будам ки инҳо ҳам яке аз гурӯҳҳои осебпазир ба ҳисоб мераванд, чунки дар вақти ҳомиладорӣ масъулияти бадани яъне иммунитети занҳои ҳомила ҳам паст мешавад. лекин тадқиқотҳо маълумотҳое ки мо аз сомонаҳо гирифтем, дар давлати Хитой зан дар 38 ҳафтаи ҳомиладорӣ ба бемории коронавирус гирифтор шуд ва хушбахтона ҳамин тифле ки ин зан ба дунё овард, вақте ки баъди таваллуд карантин мондан 2 маротиба бо роҳи тестӣ ин беморӣ дар навзод дарёфт нашуд ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки дар давраи репродуктивӣ, яъне дар давраи ҳомиладорӣ як хусусияти хеле музби амраки зан ҳаст ки намемонад ки ҳамин вирусҳо ё микробҳо ба ҷанин, яъне ба кӯдаки ояндае ки дар батни модар ҳаст гузарад. лекин мо бояд ки доимо тайёр бошем ки метавонад дар вақти таваллуд мо ин зане ки ман дар боло гуфтам, ин бо роҳи буриши қайсарӣ кӯдакро ба дунё овардан яке аз сабабҳои ба ин беморӣ гирифта нашуданам ҳамин аст ки яке усули бо буриши қайсарӣ ба таваллуд кардани ҳамин кӯдак ва мо бояд ки доимо тайёр бошем ки дар вақти агар ҳомиладор дар вақти таваллуд метавонад ки ин бемориро аз худ ба кӯдаки навзод интиқол дорад ва роҳҳои пешгирӣ кардани бемориҳоро дар байни навзодон ман гуфта гузаштам, яъне он урфу одатҳое ки дар байни халқ ҳастанд, яъне буса кардани навзод, аёдати ин навзод ва ҷамъ шудани одамон бояд ки қатъиян манъ карда шавад, чунки яке аз роҳҳои гузариш ин бо роҳи алоқа, яъне буса кардан, салом кардан ҳамин ном мебошанд. барои ҳамин мо бояд ки аз ин худдорӣ кунем
ва ман боварӣ дорам ки падару модарони азиз барои пешгирӣ кардани ин беморӣ, роҳ надодан ба ин беморӣ дар байни фарзандони худ, ҳамаи он тавсияҳое ки аз тарафи табибони ҷумҳурӣ, аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳамарӯза дар тамоми телевизион, радио, маҷаллаҳо рафта истодад, бояд ки риоя кунанд. дар сурати риоя кардан мо метавонем ки ин бемориро пешгирӣ кунем.